پگاهی روز دری کابینت وراج تق تق میشه، یا حامد گفتنی آدم میدرویه. سلام علیکم دکتر، چوت последнее время مخم سلابی چوستید گیسم، همه مرا یا تفتیش کنیم اگه کسال پسال نداشته. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти Yagxp дараҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. салом биродарои ғариби Шермамаҷон, дар рӯзи ин рӯзои карантин хая қисса пешниҳоди шумо мекунем. аи ҷогӣ бемислу монанд. марҳабо. пагаи рӯз дари кабинети врач тақ-тақ меша, я Ҳомид гуфтани одам медроя. Салом алейкум доктор, чото последнее время махам слабый чувствует гайсам, ҳами мара я тафтиш кинем аго касал пасал надошта бошум. Хорошо шинениҷа доктор мешнона болопоён проверка мекуна. Ого братан мега ты касали қанд дори Ҳомидҷон, касали қанд дори, и қанди ты смертелни ҳама хел баланда ки доктор мебахши ягон роҳуш нест. ҳаст роҳуш ҳами аки братан, ширинӣ намехӯрӣ, шӯрӣ намехӯрӣ, тезӣ намехӯрӣ, пирожнӣ намехӯрӣ, салат ки умуман ягон чӣ намехӯрӣ, занакои бегона хитан секс намекунӣ. Хорошо, эна таблеткаро барои ҳамин истифода бара. бечори Ҳомид мероя кабинет майда майда хонаш мебиё я уйлу мекуна. хай ма касали қанд, ширинӣ мумкин набудай, турушӣ мумкин набудай, торт пирожнӣ мумкин набудай. ма ҳамин як чиро нафаҳмидам, барои чи ака занакои бегона хати секс мумкин набудай. ма хаза либосҳоро мепӯшам пага абрад на кабинети врач. салом алейкум рафиқ доктор, ма ҳамон патсиенти динангӣ, ма нафаҳмидам доктор, ака барои фаҳмидем, ма касали қанд доштам, мара қандам баланд будай, ширинӣ мумкин не, мевагӣ мумкин не, иш мумкин не, ҳамин занаки бегона барои чӣ мумкин набудай. гуфтаи худозада ту намефаҳмӣ, занаки бегона қати секс кадан ваям ширинай. тоха мегум ҳамхали жизнь и охиронаш боши бо ё рӯзои хубам дар пеш боша. ай пеш меборенки што ай пеш айда мағзо шавада охир баки ини коронавирус ай коронавирус ай и ҳамхали рафтан гиро ба ҳоли мо чӣ меша? иншолло ки мо дуо мекунем ки ба моро наёяи касал неки хай меган ки дар ғирибӣ вақте ки ини хари дар сири нун дуо мекунӣ дуо мистиҷо меша. хай биё дуо мекунӣ ки ҳоли мардуми ғирибу худо беҳ бигардонад. омин аллоҳу акбар. касе дини мо дунёста ини хари кине. бобо Шермамад ола бай братан, дар ин рӯзои карантин хай мо ай фурсат истифода бурда гуфтем омадем хай дар меҳмони шумоем. мо миннатдорем биродар, мо миннатдорем. хуш омадед. нури дида қадамото нури дида тоҷи сар. як бор дигар ахире бизан хар диго коронавирус нақуди мемирӣ. чӣ хизмат кунем братан? ягон қиссаҳои ҳамун кӯҳна нестае охи таъшуд. кӯҳна нахо кӯҳна нав. ина мисол мегирем дар бораи сага, дар бораи саг. марда қати зана шиштай хай нав зан гирифтагӣ ӯ занак надида боша саго чӣ хеле секс мекунанд. сагшон ҳамита медаваме пои сага куҷоида сим даромада хун ҷаридастай. гуфтай мардак намехези ҳам пои сага як силаркай пиларкай кини кирм назана. ҳа мардак мехези хи салидол пулидол мекуна. пага бега ужен кадасиам нигоҳ мекуна саги худуш саги ҳамсоя қати секс кадай ангел хуряр ишкелак кашак када байни ҳавлӣ медуре. занак мебина чӣ мега? Э мардак ин сагмон чӯлоқ буд ин чӣ гупаи хелиёмсай? гуфтай занакҷон биходир дастай дини пои сага силарка када будум соз шув гуфта ира силаркаш тумом шудай саги ҳамсоя буксир када овардасай.